дуруд ба шумо бинандагони гиромии барномаи гирди як даста аст. ба таври огаҳӣ доред, мо гуфта будем ки мавсими футболи соли 2020 ба анҷом расид ва дастаҳо ба танаффус рафтанд. Аммо тавре мебинем дар мавсими соли 2020 омодагӣ ба мавсими соли 2021 шурӯъ шудааст ва ин ҷо дастаи мунтахаби ҷавонони 19-солаи Тоҷикистон ки мусобиқоти худро бозиҳои финалии чемпионати Осиёро аллакай моҳи март шурӯъ мекунанд, тамринҳои худро шурӯъ карданд ва ҳама беҳтарин бозигарон дар ин ҷо ҷамъ омаданд. футболбозони дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар Осиё баробари дастаҳои мунтахаби Япония, Австралия, Кореяи Ҷанубӣ аз сертаҷрибатарин дастаҳои 19-солаи ин қитъа ба ҳисоб мераванд. беш аз 70% онҳо дар чемпионатҳои Осиёву ҷаҳон ширкат карданд. вақте ки мо ба варзишгоҳ омадем, ҳавои сард каме ба рӯҳият таъсиргузор буд. агар он ба футболбозон таъсире надошта бошад, пас гурӯҳи эҷодии мо то устуғон онро эҳсос кард. ба ин нигоҳ накарда ҷавонони кишвар бо рӯҳии болида бо шунидани дастурҳои мураббӣ ба тамрин шурӯъ карданд. сармураббии даста Мубин Эргашев дар доираи омодагӣ ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2021 давоми 2 ҳафта баъди анҷоми мавсими соли 2020 футбол онро шурӯъ кард. ӯ барои иштирок дар ин чорабинӣ 28 бозингар аз ҷумла 4 нафар дарвозабонҳо, 10 нафар муҳофизатгарон, 8 нафар ниммуҳофизатгарон ва 6 нафар ҳамлагаронро ба ҳайат даъват намуд. Ну, мы начали сбор 17 числа. Привлекли ребят, которые были в обойме нашей сборной, еще несколько ребят, так скажем, 6 человек со стороны, которых тоже решили просмотреть, пока есть время. Ну, в двухразовом режиме тренируемся. Вот. Так мы продолжим до 29 числа. После этого запланирован еще один сбор. Ну, до Нового года все забито. Ну, должны также сыграть 2 товарищеские игры, если по плану получится. Приедет сборная Ирана, 2 игры здесь, и потом после Нового года будем уже непосредственно готовиться к финальной части. Там тоже запланированы 2 игры сразу после Нового года. Но опять же, вы знаете, с этой ситуацией в мире опять может все измениться. ба ҳайати имрӯзаи даста инҳо шомиланд: дарвозабонҳо Муриддин Ҳасанов аз Хуҷанд, Шоҳрух Қирғизбоев, Самандар Каримов ҳарду аз Локомотив, Муҳаммадраби Раҳматуллоев аз Барқчӣ, муҳофизатгарон Алиҷон Кароматуллозода аз клуби марказии варзиши Артиш, Манучер Сафаров, Шоҳрух Сангов, Муҳаммад Саломзода, Исроил Холов, Маҳмуд Пиров, Ҷонибек Шарипов ҳама аз Локомотив Помир, Сафиаллоҳи Назарзода аз Хатлон, Парвиз Бахтиёрзода аз Регари Тадас, Қиматшоҳ Муминшоев аз Паншер, ниммуҳофизатгарон Абдулмумин Забиров аз Хуҷанд, Амадони Камолов аз Истиқлол, Озодбек Панҷиев, Шӯҳрат Элмуродов аз Локомотив Помир, Шерзод Дадабоев, Ҳикматилло Исмоилов, Умедҷон Холиқов, Муҳаммад Буризод аз Барқчӣ. дар хати ҳуҷум бошад Рустам Соиров аз Истиқлол, Ислом Зоиров, Азизбек Ҳасанов, Парвиз Ҳоҷиев аз Локомотив Помир, Салам Ашурмамадов аз Исаравшан ва Сунатулло Исмоилов аз Хатлон. Манучер Сафаров аз байни ин бозигарон таҷрибааш дучанд аст. ӯ аллакай дар ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишвар якчанд бозӣ гузаронида ба дили мухлисон роҳ ёфтааст. Манучер шумо чӣ хел? Мешарам, созан ихтоназа. Хандатон мегирад. Фарад ро. Барои чӣ? Барои чӣ хандатон мегирад? Барои ки аз чӣ истифода бурдан дар када, аз фурсат ханда ҳама вақт ханда гаштан дар кора. Саломат бошед. Манучер машқо чӣ хел мегузаранд? Машқо шукрона худо соз даштестан. як рӯз дар 2 бор машқ кардем. Машқо хеле хуб гузаштанд. шумо ҳам дар дастаи мунтахаб бозӣ мекардед, ҳам дар байни 19-солаҳо. хуб, дигар дастаҳо ҳам буданд барои шумо. худро дар куҷо беҳтар ҳис мекунед? дар тими мунтахаб беҳтар ҷадам назая ка. ҳабо ҷа калоно қатибо дигар албатта. Хубтар? Хубтар ай, беҳтар ай. Бештар ёд гирифтам ки. Инҷо аз шумо ёд мегирам. Бале, бале. тайёрӣ чӣ хел мекунед? Тайёрӣ соз ай. Тайёрӣ беҳтарин рафтаста аз ин. аз он ки дар гурӯҳи мо дастҳои дӯстон пурзӯр ҳастанд,
ҳарос нест? Не, мо ҳеҷка наметарсем. Мебирем фақат бозӣ. Бояд бибирем фақат барои победа мебирем, да. барои дастаи шумо чӣ намерасад? ҳама чиз ҳаст, ҳама шароито пурра Ҳама ҳастанд? шароито нағза, ё. Фақат Хаб буридана? машқ карда биридан дар кори тамом. Салом бос. дараҷи даста алҳол яке аз бозигарони асосии Шаҳром Самиев намерасад ва ҷои ӯ холӣ аст. омадани Шаҳром ба ҳайати дастаи мунтахаб метавонад сатҳу сифатро беҳтар намояд. агар дар ёд дошта бошем, маҳз ӯ дар бозиҳои ҷоми Кафа дурахшида буд. набудани Шарифбек Раҳматов ва инчунин Ислом Зоиров, ки имсол дар ҳайати дастаи мунтахаби асосӣ аввалин бозиашро гузаронид, ба чашм мерасад. Шахром Самиева заканчивается чемпионат 14 числа. Ну, я думаю, до 20-го он прибудет домой. Также привлекем на эти международные игры Шахром. Потом Азбоев Мамаджон, он играет в Бигабаде. У них 2 числа заканчивается чемпионат. Ну, тоже на следующий сбор должны привлечь его. И ну, Ислом Зоиров сейчас поехал на просмотр. Ну, думаю, до Нового года тоже вернется, будет в обойме. Ну, те ребята, которые... Потом у нас несколько человек травмированные. Кто-то, вот сейчас вы с Имомом говорили, у него оперировали. Потом Шарифбек Рахматов, тоже у него связки. Ну вот, будем надеяться, что они выздоровеют в финальной части. Так что, ну, состав, я думаю, боевой. С ними можно решать задачи. Получится, думаю, в этот раз выйти в финальную часть. дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон дар нимаи дуввуми соли равон бозиҳои таҷрибавии зиёде барпо кард. аз ҷумла бозии онҳо бо дастаи мунтахаби асосии кишвар, ки бо ғалабаи ҷавонон бо нишондоди 2-0 анҷом ёфт, бо голҳои задаи Амадонӣ Камолов ва Сунатулло Исмоилов ранг пайдо намуд. он вақт Манучер Сафаров узви дастаи мунтахаби асосӣ дар ҳайати ҷавонон бозӣ карду Рустам Соиров дар ҳайати дастаи мунтахаби асосӣ. баъдан бо Хуҷанд ҳам таҷриба андохту бозиро мусовӣ ба поён расонид. умуман Федератсияи футболи кишвар барои тайёрии ин даста тамоми шароитҳоро мусоид фароҳам овард. ҳангоми машқҳо мо футболбозеро вохӯрдем, ки маҷрои машқҳоро назора мекард, аммо имкон надошт, ки ба майдон ояду ба ҳайат ҳамроҳ шавад. капитани дастаи мунтахаби 16-солаи Тоҷикистон Эмомалӣ Аҳмадхонро мо берун аз машқҳо дарёфтем. ӯ ҳам узви дастаи мунтахаби 19-солаи Тоҷикистон аст. чаро ӯ дар ин машқҳо иштирок намекунад? биёед аз ӯ мепурсем. чаро ма дар машқҳо иштирок намекунем? осеб бардоштаам, аз ҳамин сабаб дар ин тамринҳо иштирок карда наметавонам. хеле зиёд мо шуморо ҷустуҷӯ доштем, ки дар куҷо ҳастед, дар футбол кам пайдо шудед. чаро ин тавр шуд? ҳамин вақтҳои охир осебҳои хеле ҷиддӣ бардоштам ва аз ҳамин сабаб дар тамринҳо иштирок карда натавонистам. ҳоло осеби шумо то чанд гӯем душвор асту шумо кай ба майдон бармегардед? каме дигар монда иншоалло ба майдон бармегардам. ин тақрибан 1 моҳ аст то чемпионати осиё шумо бармегардед ба даста? бале мумкин баъд аз 10 рӯз ё 20 рӯз ба даста ҳамроҳ гардам. имрӯз ба ин сардӣ ба ин хунукӣ нигоҳ накарда шумо ба тамошои ин тамринҳо омадед? бале ба ҳамин пеши дӯстонам тамошо омадам, онҳоро бубинам. чӣ гуна аз рӯҳияи онҳо? хеле хуб аст, аз чеҳраи онҳо маълум аст. шумо дар чемпионати осиё бозӣ кардед, гем мақоми дуввумро гирифтед, дар ҷоми ҷаҳон бозӣ кардед. хуб бо кадом рӯҳия масалан ҳоло футболбозоне ки бо шумо будану дар ҷоми ҷаҳон иштирок кардан ба чемпионати осиё дар синни соли дигар мераванд? бачаҳо тайёр ҳастанд дар ҳамин синни соли 19-сола онҳо аз мо калон низ бошанд, аммо бачаҳо тайёр ҳастанд, чунки бисёр мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳатто дар чемпионати ҷаҳон ки бозӣ карданд хеле хуб тайёранд. мақсади мо ҳам ҳамин аст. ба мухлисон чӣ мегӯед? хеле мухлисон зиёд шуморо интизор буданд, ки дар майдонҳо бошад, аммо Локомотиви Душанбе аз лиги олӣ ба лигаи поён рафт, Локомотиви Фомир. яъне орзуҳо бисёр орзуҳо шикастанд. мо низ намехостем, ки аз ҳамон 20 лига парем ва ҳамин тавр низ шуд, хай мухлисонро афтода нашаванд, ҳамааш хуб мешавад. шумо ҳоло ба саратон ягон фикре намудааст, ки ба ягон дастаи дигар гузаред, Локомотиви Помир дар лиги олӣ бозӣ намекунад?
не ҳоло ягон фикр дар сар нест. Мумкин пешниҳод ҳаст? пешниҳодҳо ҳастанд, аммо ҳоло фикр кардан дар кор. дастаи мунтахаби то 19-солаи Тоҷикистон тавре гуфтем дар нимаи дуввуми соли 2020 ду маротиба бо дастаи мунтахаби 19-солаи Ӯзбекистон дар шаҳри Хуҷанд бозии дӯстона ва таҷрибавӣ барпо кард ва дар яке бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуду дар бозии дигар бо ҳисоби 4-1 пирӯзӣ ба даст овард. бозии дуввуми футболбозони мо беҳтар буд. дар он бори аввал ба ҳайати даста Салам Ашурмаҳмадов ҷалб гардид ва худро хеле олӣ нишон дод. дар рафти бозӣ Абдулмумин Забиров аз пеналти дар дақиқаи 34 соро боз карду Салам Ашурмаҳмадов бо Рустам Соирову Суннатулло Исмоилов баъдан тӯбҳоро ба нишон расониданд. дар ин вохӯрӣ сармураббии даста Мубин Эргашев ин бозигаронро ба майдон овард ва аз назар гузаронид. Муриддин Ҳасанов бо Шоҳрух Қирғизбоев дар дарвоза, Исроил Холов, Ҷонибек Шарипов, Алиҷон Кароматуллозода, Маҳмуд Пиров, Манучер Сафаров, Муҳаммад Саломзода, Абдулмумин Забиров бо Парвиз Ҳоҷиев, Нидоёр Забиров, Имомалӣ Аҳмадхон, Рустам Соиров, Суннатулло Исмоилов, Ислом Зоиров, Азизбек Ҳасанов, Шӯрат Элмуродов, Шарифбек Раҳматов, Салам Ашурмамадов, Озодбек Панҷиев. инҳо буданд ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон пирӯзиро ба даст оварданд. имсол ҳамаи ин ҷавононе ки ба ҳайати дастаи мунтахаби то 19-сола шомил шуданд корашон омад накард ва дастаи Локомотив Помир аз лигаи олӣ ба лигаи якум гузашт. онҳо маҳз дар ҳамин даста бозӣ мекарданд, аммо ин набояд ба рӯҳияи онҳо таъсир расонад. Исроил Холов дар ҳайати дастаи Локомотив 15 вохӯрӣ гузаронида дар майдон 1342 дақиқа бозӣ кард. дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони ҷавонон дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё 3 бозӣ, дар бозиҳои финалӣ 6 вохӯрӣ ва дар ҷоми ҷаҳон 3 бозии дигарро паси сар намудааст ва маҳораташ арзанда муаррифӣ шуд. хеле ҳаво хунук нест? хай одат кардем. ҳавои хунук ҳавои хунук. тайёрӣ чӣ рафта шуда? тайёриҳо хеле хуб гузаштааст. тӯли 10 рӯз мешавад ки мо машқҳои ҷамъомадии худро гузаронда истодаем ва тайёрии худро ба чемпионати Осиё дида истодаем. шумо ҳадафи кадом даста дар гурӯҳи мо? албатта медонам, дар гурӯҳи мо ин дастаҳои Малайзия, Қатар ва Яман қарор доранд. футбол бозӣ кардан осон аст ё не? футбол бозӣ кардан хеле душвор аст, аммо инро бояд ҳар як одам дарк намекунад. барои футболро бозӣ кардан бояд бештар тамрини зиёд кардан лозим аст. ташаккур. шумо хеле гуфтам нав зиёд бозӣ кардед дар ҳайати дастаи мунтахаб. барои ин футболбозоне ки бо шумо ҳастанд дар муқобили он дастаҳо бозӣ кардан душвор намебиёяд? Не, мо аллакай дар ҷоми ҷаҳон бозӣ кардаем ва таҷрибаи хеле хуб дорем ва мо кӯшиш мекунем ки ба бозӣ баромада ва ба чемпионати ҷаҳонро хат гирем ва тамоми мухлисон ва халқи тоҷикро шод кунем. дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷавонон 8 нафар бозигарони нав ҷалб шуданд. алҳол онҳо аз қатор берун намемонанд ва то оғози бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё ҳанӯз вақти зиёде ҳам боқӣ мондааст ва бозигароне ки аз имтиҳон мегузаранд ҳатман ба ҳайат ҳамроҳ хоҳанд шуд. хуб, бибинем ки дар ҳайати даста тағйирот хеле зиёд аст. бозигарони нав бисёр ҳастанд. шумо бисёр таҷрибаи бой доред. ҳоло чӣ гуна инро тамрин мекунанд? фарқият ҳаст байни онҳое ки мисол дар ҳайати даста буданду ҳоло дар ҳайати даста бозигарони нав омаданд? бале, фарқият дорад онҳо, барои он ки онҳо дар мо медонем ки бачаҳое ки пештар дар тими 19-солаи ҷумҳурӣ бозӣ карданд, онҳо нисбатан хубтар тайёранд барои ин хел машқу тармим ва барои ин хел мусобиқаҳо. аммо ин бачаҳое ки даъват шуданд 5 нафар, онҳо пеш бисёре аз онҳо пеш ба тими 17-солаи ҷумҳурӣ даъват шуда буданд. яъне ки ин Қиматшо, Шерзод, Муҳаммаднабӣ, ин бачаҳо пештар даъват шуда буданд. ду-се нафар дигар ҳастанд ки нав даъват шуданд. онҳо ба мисли Сафиялло, Муҳаммад, ин бачаҳо ба фикрам бори аввал аст дар ин тим бозӣ мекунанд, машқу тармим мекунанд ва нисбатан фарқ дорад машқи онҳо нисбати машқи тайёрии онҳо нисбати тайёрии бачаҳое ки пешин дар тими 19-сола буданд. чемпионати Осиё байни дастаҳои мунтахаби то 19-сола аз 3 то 20 марти соли оянда дар ҷумҳурии Ӯзбекистон доир мегардад. дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон дар гурӯҳи Д якҷоя бо ҳамсолони худ аз кишварҳои Малайзия, Яман ва Қатар барои рохат ба даври бозиҳои минбаъда мубориза мебарад. 4 дастаи беҳтарини ин мусобиқа
ба чемпионати ҷаҳонии соли 2021 байни ҷавонони то 20 сола ки дар давлати Индонезия баргузор хоҳад гашт рӯйхат мегиранд. бо наздик омадани бозиҳои финалии чемпионати Осиё, санҷидани бозигарон дар баробари дастаҳои пурқувват чун Эрону Ӯзбекистону Ҷопону дигар кишварҳои пешрафта аз манфиат холӣ нахоҳад буд. дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон ки сарчашмаи асосиро аз футболбозони дастаи мунтахаби наврасони кишвар мегирад, дар Осиё соҳиби ҷойи дуввум шуда дар чемпионати ҷаҳон ҳам бозӣ кардааст. байни мардуми Тоҷикистон ин бозигарон маҳбубияти зиёде пайдо карданд ва мо ба онҳо боварӣ дорем ки боз ҳам обрӯи нуфузи мамлакатро дар бозиҳои ниҳоӣ арзанда ҳимоя мекунанд. дар бораи бо кадом рӯҳия ба чемпионати Осиё рафтани футболбозони ҷавони 19-солаи Тоҷикистон ҳоло сухан гуфтан хеле барвақт аст, аммо мо умед дорем ки дар ин давраҳо дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо баргузор кардани бозиҳои санҷишӣ ва ҳамчунин тамринҳои дигар худро хеле пурқувват мекунад ва як бозии муҷалло ҳам нишон медиҳад. мо ҳамеша пайгири ҳунарнамоии футболбозони дастаи мунтахаби ҷавонони то 19-солаи Тоҷикистон ҳастем.